Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам хуб ва саломат ҳастам. Имрӯза мавзӯъ навори фаврӣ аст. Хитоб ба Эмомалӣ Раҳмонови хуксифати хоини миллати тоҷик. Ту бояд Амрико намерафтӣ. Ту бояд ба Амрико намерафтӣ. Мушкилии мардуми мазлуми тоҷик бо Русия аст. Ту бояд ба Русия мерафтӣ, азоби мардуматро, машаққати миллати мазлуми тоҷикро ҳал мекардию ба ватан бармегаштӣ. Барои ту дар Амрико ягон кас фалонашро тайёр накардааст, ки он ҷо равию худатро намоиш диҳӣ ранги беваҳо. Ҳамватанони азиз, иншоалло Раҳмон пеш аз суҳбата мо дар бораи ин гадозодии нодидаи нохӯрда як шеър эҷод карда будем. Ин шеърро барои шумо мерасонем, баъд суҳбатро идома медиҳем. Хизмати сисолаам, танҳо ғами нафси бадам. Ман надорам сери кай ин ҷони ман гирад Худо. Заҳмати умри хазонам хок ба чашми халқ задам. Холиқам ҷонам бигир, ман аз аввал будам гадо. Ғоратам суде накард, зин умри барбод рафтаам. Меравам имрӯзу фардо, молу мулкам алвидо. Фикр кардам мебарам бо худ ҳама симу зарам. Сад дареғ ин фикри хом, сарвораи рӯзи ҷазо. Ман пушаймонам аз ин шармандагии тӯлониям. Сажда меорам ба ту, мирам зи дарди бедаво. Халқи тоҷик ман гунаҳгорам ба назди ҳар якат. Илтиҷо дорам бубахшед ин ҳама ҷабру ҷафо. Илтиҷо дорам бубахшед ин ҳама зулму ситам. Вале ин миллат ман боварӣ дорам, ки туро намебахшад. Имрӯз мардумат дар азоб ҳастанд. Мардумат имрӯз сархами дигар миллатҳо ҳастанд. Ту Амрико меравӣ, худ намоишӣ карда бо ҳавопаймои 100 миллион доллара худатро ким ки мешуморӣ. Вале ту дар таърих, валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, як хар таҷовузкун боқӣ мемонӣ. Инро фаромӯш накун. Ин қадар одам беномус, бешараф, беимон, дилсанг, хоин ва қотил ва хурдамукиршав мешудааст, ки ман дар ҳаёти 41-солагиам ранги ту, Эмомалӣ Раҳмонов, ин хел одами бадбахтӣ, ин хел одами пасти мурдаи нодидаи нохӯрдаи мунсуки расворо надидам. Субҳон Алло, под ба лаби гӯр расидааст. Ман ку ҳазор гапи бадам занам, ки барои ту, вале дили ман боз барои ту месӯзад. Барои чӣ месӯзад? Барои он ки ту ҷоҳилу нодон ҳастӣ. Ҳамон худатро як дар оина нигаҳ кун. Ту барои чӣ зиндагӣ дорӣ дар ин дунё? Ту барои чӣ миллиардҳо доллар ҷамъ мекунию миллататро ту пуштибонӣ намекунӣ? Забонат як ваҷаб Тоҷикистон ба пеш мегӯӣ. Тамоми гирду атрофи Душанбе пурри мусору пурри ахлоду тамоми чиз зер кардааст. Инро чашмони ту намебинад. Ба пеш мегӯӣ. Мардум на барқ доранд, на об доранд дар пойтахт дар асри 21. Ношармида боз мебуроӣ, бо хоялесонат ба пеш мегӯӣ. Ман ҳечиро намефаҳмам, кадом ба пеш бошад. Ба пеш ту ва авлоди ҳаромзодаат ва 400 манғиту муғуле, ки туро пуштибонӣ мекунанд бо азизамоҳи мочахар, ба пеш анамуно ҳастанд. Лекин рӯзу соаташ наздик омадагӣ аст, ки мо он яроқбадастҳоро куз мемонем, яроқҳошонро дар кунашон зада, аз даҳонашон кишта мегирем бо ҳамроҳии ту якҷоя. Шумон тӯдаи авбош, шумон хоинои ҳаромзодӣ нотоҷик, шумон ҳаромзодаҳои ноӯзбек, нолақай. Ман намедонам, шумон аз кадом миллат ҳастем, ки ин мардуме, ки 8,5 миллион Тоҷикистон ба зиндагӣ мекунанд, рӯзи онҳое ку бадтарин рӯз оварда расондем, ки ин миллат имрӯз намедонад, чӣ кор кунад. Субҳаналлоҳ! Ту бояд Русия мерафтӣ пеши шавҳари беникоҳат Владимир Путин. Иншоаллоҳу Раҳмон, рӯзи сарнагунии ваям хело наздик аст. То гарданашро дар ботлоқ ғутудагӣ аст. Мутмаин бош, ки бева мешавӣ, Эмомали шайтон. Вай шавҳари хитоятам якбара мекунем. Бо он қадар кӯмаки ваю, бо он қадар артиши вай, ту ин қадар наноз. Вақт аз оне, ки Аллоҳ бо мардуми мазлум ки ҳаст, ҳазорҳо яроқу аслиҳа кӯмак намекунад шумо золимои палиди модар ба хатоба. Як Исроил худашро саги калон мегирад, беш аз як сол наметавонад бо соперник ош биҷангад. Фақат мардуми осоиштаи, мардуми оддиро кушта истодааст, кӯдакҳоро кушта истодааст, модару хоҳару пиронсолое кушта истодааст. Як артиши калоне, ки 10 миллион аҳолӣ дорад, бо як гурӯҳи кӯчак ҷангидан наметавонад. Пас ту мутмаин бош, ки мардум бедор ки шуданд, ин тӯдаи авбоше, ки ту онҳо ба маблағи ин мардумро дуздида ба онҳо додагию, аз тарси куната онҳоро дар гирду атрофат ҷамъ кардаги, туро ҳимоят кунанд, нусрати Аллоҳ ки омад, ҳаргиз ва ҳаргиз аз дасти шумо ҳеҷ чиз намебиёяд. Инро фаромӯш накун. Ман хело ҳайратзадаам, ки намедонам, барои чӣ ту ин хеле мардумро азоб медиҳӣ, барои чӣ ин мардумро хизмат намекунӣ, барои чӣ ин мардумро хору залил ва дарбадар кардагӣ. Он тарафи тоҷик то Англияю, то қабристону, то Амрикои, дигар дигар ҷо рафтанд, пиёзчинӣ карда гаштем. Мурданат беҳ аст, Эмомалӣ шайтон. Куҷо мебарӣ пулҳота? Субҳоналлоҳ, беш аз 100 миллиард доллар дорӣ. Ту чаро заводу фабрика намесозӣ? Чаро ин миллатро саришта намекунӣ? Ту хаёл мекунӣ, ки, субҳоналлоҳ, дар охират вай маблағҳои ту туро кӯмак мекунад? Ҳаргиз на. Унҷа на пул ба кор меравад, на ин хоиное, ки бо яроқ бародарои Бадахшона беҳуда куштанд, ба хотири нафси ҳаромат кӯмак мекунанд, на дигару дигар нақшаҳои шум дорӣ, на он нақшаҳо дар охират ту ба кӯмак мекунад. Ман ҳайронам, ки ту барои чӣ ин мардум ба хизмат намекунӣ. Ба зами ин мардум ба хизмат накарданату, хоинию хиёнат карданат, ин мардум бо дар гӯши фил хобанд. Ман намедонам, кай инҳо бедор мешаванд. Ин мардум интизор аст, ки Муҳаммад Тағоев охирон навора кунаду тамоми ҳамин дунёро, нафси ҳамин дунёро, молу мулки ҳамин дунёи бевафоро ба Эмомалӣ Раҳмонов супораду ба ватан баргардад. Ин миллат анамина мехоҳанд. Субҳоналлоҳ, ҳолатон ҳоли саг аст. Ягон миллат ранги мо хору залил, дарбадару хокбасар, дар назди дигар миллатҳо сархам надидам ва нашунидам. Якду нафар узбека биромдан, русҳо пас задан, Ӯзбекистон ҳамон замон нотаравон кард. Имрӯз ҳазорҳо тоҷикро зерзери по кардан артиши Русия. Раҳмонов сар намебардорад. Раҳмонов ҷуръат надорад, ки барои Путин нотаравон кунад. Фақат ин зури мардуми хеш аст. Қотили мардуми хеш зураш ба мардуми худаш мерасад, тамом. Дигарҳо бане, ки талха каф аст. Ҳазорҳо тоҷик мемурад. Ин шайтони воқеӣ як нафарро ҳамдардӣ намекунад. Саги Владимир Путин мурад, мехезад, дасту рӯшо нашушта таъзия баён мекунад, ки бо яке дубора талоқаш накунад. Ту ҳама қадар нангу номус дорӣ. Аз ҳаматон ҷавонмардои тоҷик хоҳиш мекунам, бедор шаведтон. Ин зиндагии сагона барои мову шумо дар кор нест. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, бори дигар такрор мекунам, як хел номардҳо заношонро талоқ мекунанду хор ва залилу дарбадару хокбасар мекунанд, фарзандакошонро зиндасағир мекунанд. То занотонро талоқ кардан ку шумо беномусу бешарафҳо тарсро талоқ кунед, ки фардо зиндагиётон барпо шавад, зиндагиётон пеш равад. Бо ҳамсаротон зиндагӣ кунед, бо фарзандакотон зиндагӣ кунед. Ҳатман я ҳатман дар назди Аллоҳ ҷавоб мегӯед. Шумо хаёл мекунед, занатонро сар метен, талоқ мекунед, кӯдакотонро дар бадару хокбасар мекунед. Ин ҳам ту аст? Не, ин ҳамаш айби худи шумо аст. Фардо ҳатман я ҳатман дар назди Аллоҳ ҷавоб мегӯед. Барои чӣ айби шумо аст? Барои он ки шумо намехоҳед, ки дар Тоҷикистон аз ҳаққу ҳалоли худатон талаб карда ҷои кор пайдо кунед. Аз як золими палид метарсед. Агар аз Аллоҳ 1% тарси Эмомалӣ шайтонро валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам медоштем, мо дар вақт ин шайтони воқеиро бо 400 манғити муғули яроқ ба дасташ кӯз монда будем. Вале шумо мутаассифона аз Аллоҳ кам метарседон. Вале аз ин шайтони воқеӣ ончунон метарсем, ки хаёл мекунем, ки наузамбилло ин худо бошад. Ҷавонмардои тоҷик, агар шумо миллиард доллар кор кунед, иффату номуси модару хоҳаратон аз даст равад, ин пулатон ёрдам намекунад, ин пулатон кӯмак намекунад, ин пулатон бокирагӣ духтари шумоя бахшиш мепурсам, гашта оварда ҷобаҷо намекунад. Мо ҳеҷ гоҳ барои шумо гапи дурушта беҳуда назадем, гапи пасту баланду гапи таҳсирбахша беҳуда назадем. Ин тӯдаи авбош, ин тӯдаи ҳаромзода, ин тӯдаи наҳси касофате, ки сабзи ба дасте, ки он қадар модару хоҳари тоҷика мехоҳанд, ки бероҳа кунанду беиффат кунанд, инҳо ин корҳоро ким кайҳо сар карда буданд. Шумо дар ғарибӣ ба хотири як бурда нон саргардоне намедонед, ки чӣ гузашта истодааст дар хонадони шумо. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ки бедор шаведон. Субҳоналлоҳ. Бояд мо дар ватана мо ҷои кор пайдо кунем. Мо дигар набояд ғулому дарбадару хокбасару сархами дигар миллатҳо бошем. Эмомалӣ шайтонам бояд шарм кунад. Субҳоналлоҳ. 34 сол шуд дарбадару хокбасарӣ. То ба кай? Субҳоналлоҳ. То ба кай ту як бор аз Аллоҳ шарм намекунӣ, як бор аз мардумат шарм намекунӣ? То ба кай? Под ба лаби гӯр расидааст. Фардо ҳатман ҳатман ин оламро падруд мегӯӣ. Вале хизмат нокарда равӣ барои ин миллат, вой бар ҳолат. Ҷавонмардои тоҷик, аз ин тӯдаи авбоши ҳаромзодӣ ноуҳдабаро натарстон. Ман Муҳаммад Тағоев валлоҳи биллоҳи таллоҳи аз ин тӯдаи авбош ҳаргиз ва ҳаргиз наметарсам. Шояд як хело гӯянд, ки чаро набошад ту аз дур истода гап мезанӣ, агар натарсӣ ба ватан баргард. Хуб, ба ватан баргардам, ту ҷавонмард буро бо ман дар тамос занг зан, суҳбат кунем. Ту агар ба ӯҳда гирӣ, ки маро боздошт накунанд, ман меравам ба ватан. Ман меравам, даъватама ошкор идома медиҳам. Метавонӣ ҳаминро кардан. Ултиматум мемонем ку? Барои чӣ аз дур гап мезанӣ, ранги саг меҷакӣ мегӯӣ, ношар меда? Ба ватан биё гап зан. Ту ҷавоб медиҳӣ, ман ба ватан баргардам? Ту иҷозат мегирӣ ғамнияти Раҳмонову Эмомалӣ шайтон ба ки маро ягон кас боздошт накунам, ман бурам ошкор даъват кунам, равам ҳазорон модару хоҳару бародари тоҷика аз мушкилиҳошон гап занам. Марҳамат, рақамҳои ман тамоми ҷо паҳн кардаги аст, ватсапам, занг зан ман ба ман ба ватан бармегардам. Ман инка видео визов гап мезанем, нашр мекунем, фардо ному фамилият ки будагед маълум мешавад. Баъд ман ягон гап пешидам, баъд ту шарманда мешавӣ, ту радди маърака мешавӣ. Бори дигар такрор мекунам, ман аз ин тӯдаи авбош ҳаргиз ва ҳаргиз наметарсам. Ман то ҳастам, то дилам аз тапидан боз намонад, бар зидди инҳо ман гапи ҳақро гуфта рафтан мегирам. Вале миллати тоҷик, ин хомӯшиятон барои шумо зарари калон дорад. Бори дигар такрор мекунам, чаро ин тӯдаи авбош, ин тӯдаи хоин, ин тӯдаи ноуҳдабаро ҳазорҳо ҷои корро мегирифтен, ҳазорҳо тиҷоратро мегирифтену барои шумо намедиҳанд? Чаро шумоям ҳаққу ҳуқуқ доред? Тоҷикистон барои ҳар яки мо аст. Чаро инҳо намедиҳанд? Бояд мо инҳоро, бори дигар такрор мекунам, куз мемонем, сарнагун месозем, дар назди падару модару зану фарзандомо ҷои кор пайдо мекунем. Ана ҳаминро бояд кардан кор. Тоҷик ҳеҷ гоҳ кишвари бегона барои мо бутун манзил намешавад. Ба ҳамин хотир шоир гуфтааст, ки мулки бегона ҳазор зора кунӣ аз мо нест, ҷигаратро ба худо пора кунӣ аз мо нест, қаҳрамонона зи ҳар офату ҳар осебаш кӯдакаш гириву пуштора кунӣ аз мо нест. Бахшиш. Бисмиллаҳ. Алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Ба ҳамин хотир, ҳамватанони азиз, мулки бегона барои мо ва шумо суд намекунад. Танҳо Тоҷикистони азизамо барои мо ва шумо суд мекунад. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ҷавон мардои тоҷик, тарсро шиканед. Бояд ҳамаи шумо шермар бошед. Субҳоналлоҳ, ин дунё суде надорад барои мо ва шумо. Танҳо шермардӣ, танҳо қаҳрамонӣ, танҳо сарбаландӣ барои шумо, танҳо ғамхорӣ барои миллататон тӯшаи охирати мо ва шумо мешавад. Ҳаргиз тарсугӣ, ҳаргиз пастӣ, ҳаргиз яъне худхоҳӣ, ҳаргиз ба хотири пули молу апаси молу ҳолу апаси пули дунё давидан, ин барои шумо ҳаргиз ва ҳаргиз тӯшаи охират намешавад. Чанд бор хоҳиш кардем, ки ягон бародари хайрхоҳ бошад, мо ба ёрдам кунад, бигзор гап назанад, агар тарсад фақат кӯмак кунад. Ҳамон тиҷор, ҳамон тоҷиро ба мо муроҷиат кардем, ки ягон телефони наз гирем, мардума даъват кунем, яъне мубориза пеш равад. Мутаассифона ҳеҷ кас занг назад. Бояд ҷавонмардои тоҷик, шумо мухолифҳои дастгирӣ кунедон. Мо нагуфтем барои мо ҳар моҳ пул равон кунедон. Як телефон ё ду телефона пулаш дар кор, ки мо харем, барои он ки як телефону ду телефон мо ина чанд сол бозо истифода мебарем, ин телефонҳо аллакай аз кор буромадагӣ аст. Мо мехоҳем, ки мардумо мо бештар даъват кунем, бештар бедор кунем. Фардо иншоаллоҳ раҳмон баъди озодӣ ҳатмани ҳатман қавлини ин кӯмакҳоро мо мегардонем. Инро мутмаин бошен шумо. Ҳукумати нав ки омад, шумо ҳатман қаҳрамони миллати тоҷик эълон мешавед. Вале мутаассифона ман муҳоҷирои бечора ба ҳозир дар азобанд, онҳо ба ман умуман муроҷиат намекунам. Ман ҳамон тоҷирое ки доранд ҳамон чиза, ҳамон чизро доранд, шояд раванд як обед кунанд, ҳамон 1000-2000 доллара. Вале ман намедонам чаро инҳо фикр намекунанд, ё фикри фақат зану фарзанду апаи хоҳари худашон мекарда бошанд. Ин фикра мекарда бошед, ин фикри шумо хато аст, бародарои азиз. Бояд тамоми модару хоҳари тоҷикистону тоҷикистонӣ барои шумо модару хоҳару аппаву яъне дигару дигар бошанд. Баъд мову шумо аз ҷониби Аллоҳ таоло раҳмат мешунавем. Фақат агар ҳамун ба хотири моли дунёю ба хотири пули дунё ҳамун оили худатро бинӣ, агар ин иштибоҳи калон аст. Ин фикри ман аст, бо ман намедонам, намехоҳам ягон каса насиҳат кунам, вале ман мехоҳам ки мубориза авҷ гирад, ин миллат бедор шавад. Имрӯз ман ба аллакай нависам, ба номи Аллоҳ қасам, ки лимит сар шудааст. Бори дигар такрор мекунам, то ки ин қавмро намонем кӯз, то дами марг мо набинем рӯз, то ки ин қавмро намонем дунг, то дами марг мо субҳаналлоҳ фаромӯш кардем охиран рахаша. Ҳамин ҳамватанони азиз, комментариҳо бо бисёр ҳастем, ҳамунҷо меёбедон чорум рахаша. То ин тӯдаи ав боша мо кӯз намонем, ҳамватанони азиз, ҳаргиз ва ҳаргиз ку мо рӯзи хуш намебинем. Инро фаромӯш накунед. Гапи хуб кати Эмомалӣ шайтони хуксифат ҳеҷ ҷо намеравад. Инро ҳама каса мехезӣ, ба по мехезӣ, ранги мардуми Непал инҳоро дум мемонӣ, инҳоро якбара мекунӣ, инҳоро гурезон мекунӣ, аз ватан беватан мекунӣ. Баъд мову шумо пирӯз мешавем, баъд мову шумо умру рӯзи инсониро мебинем. На ин ки ин боқӣ монад, фарзандаш биёду хештабораш биёд, мо умру рӯзи сагона бинем. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳамватанони азиз, бедор шаветон, субҳаналлоҳ, бедор шаветон. Агар бародаре ки дар ҳақиқат мехоҳем ки дастгирӣ кунетон, рақамҳои ман дар ҳамин комментари ҳамин навор мегузорам, ман дар тамос бироедон, ки барои ман ҳатман якта дута телефон зарур аст, ки муборизаи идома диҳем. Яъне камераҳош беҳтарин бошад, телефонҳо памяташ бисёр бошад, барои он ки мешавад ютуба блог мемонанд, он қадар наворо барбод меравад. Бояд ҳамаи ин наворо дар телефон боқӣ монад, ки фардо бо дубора агар яке блог шавад каналҳои ютубу дигару дигарро бояд дубора нашр кунем. Ба ҳамин хотир барои мо дар кор аст телефон. Ин хеле ба умуман дар кор нест. Ҳозир метавонам ҳамин тамоми ҳамин расонаҳои ҳамин тамоми ҳамин сайтҳома удалит кунаму падруд гӯяму буроям занам раванд Тоҷикистон. Вале ман барои мардумам дилам месӯзад, барои мардуме ки намедонам чаро ин қадар хомӯшанд. Тамоми кору тамоми заводу фабрика барпо кардан мумкин аст дар Тоҷикистон. Инҳо хомӯшанд, инҳо намехоҳанд ки дар ватани мо ин хел ин пешравиҳо шавад, фақат мехоҳанд ки дар бадару хок ба сар бошанд. Мо метавонем ҳозир хаб кунем, буроем равем. Мо хаб кунем, баъд ин мардум куҷо мераванд? Ҳоли мардум ҳоли саг мешавад, валлоҳи қасам. Ҳолашон аллакай ҳоли саг аст, аз саг бадтар мешавад боз. Вале бояд андеша кунедон, ҷавонмардои тоҷик, вале бояд дастгирӣ кунедон, субҳоналлоҳ. Метарседон, ҳадди ақал кӯмак кунедон. Метарседон ки наздикотонро ин тӯдаи авбош ғам медиҳанд, мераванд кашокаш мекунанд. Мо одат кардем акнун, мо одат кардем, мо аз баҳри тамоми наздиконо мо гузаштем. Инҳо агар як зарра нангу номус дошта бошанду як зарра инсониятро қабул кунанд, дигар рафта ҳеҷ гоҳ гӯҳи зиёдӣ намехӯранд. Муҳаммад Тағоев дар кор барои шумо, ман ба занг занедон, бо ман суҳбат кунедон. Рафта наздикои мана ғам додаи онҳои кашокаш кардани шумо фоида надорад. Ман аҳд карда ки бурда ҳамаи онҳои қатл кунедон, ман аз ин роҳам ҳеҷ гоҳ бар намегардам. Бефоида аст вай кашокашии шумо. Барои он ки ман ноадолатиро мебинам, Ноадолатие, ки Раҳмонов карда истодааст, ҳаргиз ва ҳаргиз хомӯш намеистам ман. Ба ҳамин хотир то охира ман меравам, то ин миллат халос нашаванд, дасти мардум боло нашавад, Муҳаммад Тағоев хомӯш намеистад. Бори дигар такрор мекунам, пулу молу вазифа барои ман дар кор нест. Ман мехоҳам, ки миллати ман озод бошад, аз ҳаққу ҳалоли худаш талаб кунад, ранги Раҳмонову авлодаш ҷои кор пайдо кунад дар Тоҷикистон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот.